ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва ҳаводорони ҳамешагии сомонаи Судайс ТВ. дӯстони азиз, дар ҳар ки ҷое ҳастен, худо хоҳад соз бошен. бародарони азиз, дар навори имрӯза мо як саргоҳи буқачадор, буқачаи 4 рӯза дорад. дӯстони азиз, мана нофи гусола, ман бародарҷоно сари мол даҳаншайкунукшо 4 дандон дорад. дӯстони азиз, 4 та дандони мақсад гови кафондагай мана бархушрӯйку дутаи пара бародарҷоно искша дутаи пара дандони гусолагӣ дора. чизе ки шумо бигӯен бародарҷоно якумзой мегӯен, дуюмзой мегӯен, фикрҳои шумо дар комментария. мана як мекаша гашту гузори мола хушрӯ аҳамият битен. молчара нигаҳ кунед дӯстони азиз, сипсияҳай нигаҳ кунед мола тозагиша. ман бародарҷоно як бор дигар аз бари мол, аз қафош, аз пеш, аз ҳама тарафи мол бинен. худо хоҳад дӯстони азиз, мол ягон камтӣ, ягон нуқс надора. ман танаи мола тозагиша дидестен. бо буқача дора, бисёр буқача мепурсиден. буқача дора, чочпари хубам дора. дӯстони азиз, мана як миёда пистоншай 5 литр шир ҷӯшидестен. дӯстони азиз, бо гап дар тарбияу нигаҳбинии мақсад харидор. мана биё мешав гусолаш як гулум куша. ман бародарҷоно буқачаша як гулум мекунем. ҳози боз аҳливу осонҷӯшии мола шумода нишон метиҳем. ман бародарҷоно аҳливу осонҷӯшии мол. ман дӯстони азиз, ду чочи аввалша ҷӯшидест. го дидестен дӯстони азиз, озод истодагай гусолачаш дар пешаш. ду чочи упараша буҷӯш. ман бародарҷоно ду чочи упараша ҷӯшидест. ман чочоша дидестен дӯстони азиз, дурози хушрӯй. худо хоҳад мол ягон камтӣ надора. биё бихе мешава. баъд гусолаи буқача бисёр мепурсидем. ман бародарҷоно гусолаи буқача. мана шируш дӯстони азиз, шируш қисми тозашавида рафтестай. ман ғафси шируш 4 рӯза гусолаи буқача дора. ман дӯстони азиз, маълумотҳои мола пурра гап задем. адресон ноҳияи Хуросон. номеро барои тамос 076 17 54 54. ватсаби мо ҳаст. номерои дастӣ 24 соат кор мекуна. занг бизанем, ба дилпурӣ харидорӣ кунен. мегзарем дӯстони азиз, масъалаи нарху навошта. нархша дӯстони азиз 15800 сомон мегем. боз бисёр не камтар муомила дора, даставка дора. занг бизанем, иншаалло ки муомилаи хуб мекунанд. даставка дорем. боқӣ то наворҳои дигар сарбаланду хонобод бимонем.